хонаи фурӯшӣ дар рӯ ба рӯи Сафоратхонаи Амрико, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, ду хонага мебошад бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 8-умо шонаи бинои новостройка. Худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. Дар бино албатта ки лифт ҳаст, кор мекунад. Хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занзира пурсон шавад. Резои хона роҳи калонро нигоҳ мекунад. Мармаш шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад, прихожа, роҳрав аст, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона бо ҳаммом, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем.